pounds, fighting out of Dushanbe, Tajikistan, Samanta Murodi. Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, аллакай имрӯз яъне рӯзи 20 январ дар Абу-Даби турнири UAE Warriors 46 баргузор мегардад, ки дар он варзишгари тоҷик Самандар Муродов баромад мекунад. Рақиби ӯ бошад варзишгар аз Узбекистон Бобур Қурбонов хоҳад шуд. Дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем, ки дар куҷо ва соати чанд бахши мустақими ин турнирро тамошо карда метавонед. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. Доруҳое ки айни замон шумо дида истодаед доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати Шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд, ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. Инак дӯстон, чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, аллакай ин шоми 20 январ дар Абу-Даби турнири UAE Warriors 46 баргузор мегардад, ки дар он варзишгари ҷавон ва бебохти тоҷик Самандар Муродов бо рекорди 9-0 бо варзишгари узбек Бобур Қурбонов бо рекорди 13-5 вомехӯрад. муҳорибаи онҳо дар вазни нимёна яъне 77 кг мегузарад ва муҳорибаи сераунда хоҳад шуд. шаби гузашта Самандар Муродов ва рақиби ӯ Бобур Қурбонов вазни даркориро карда муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд ва акнун онҳоро танҳо муҳориба интизор аст. дар ин турнир ҳамагӣ 14 муҳориба ба нақша гирифта шудааст ва муҳорибаи Самандар зидди Бобур чорум муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. турнири UAE Warriors 46 аз соати 17:00 ба вақти Москва ва 19:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. акнун бошад дӯстон, мегузарем ба қисми асосии навор, дар куҷо пахши мустақими ин турнирро тамошо карда мешавад. барои тамошо кардани муҳорибаи Самандар ду вариант аст ва ҳозир мегӯем ки чӣ гуна вариантҳо. якум вариант ин UFC Fight Pass. турнири UAE Warriors 46ро UFC Fight Pass аз аввал то охир нишон медиҳад, аммо бояд гуфт ки дар он ҷо тамошо кардани муҳорибаҳо бепул нест. ана варианти дуюм, варианти бепул бошад ин телеграм канали мо Паҳлавон TJ. мо кӯшиш мекунем ки силкаҳои бепул пайдо кунем ва ним соат пеш аз муҳорибаи Самандар ҳамаи ин силкаҳоро пешкаши шумо мекунем. ҳамчунин дар ҳол баъди муҳориба мо муҳорибаи пурраи онҳоро дар телеграм канали худ мегузорем ва шахсоне ки кор доштанд ва пахши мустақимро тамошо кардан натавонистанд, метавонед дар дилхоҳ вақти худ даромада муҳорибаи пурраи Самандарро дар телеграм канали мо тамошо кунед. барои ҳамин худи ҳозир даромада дар телеграм канали мо обуна шавед. силкаи телеграм дар описания ва дар якум комментария закрепидшуда. танҳо ба ҳамин силкаҳо дароед, чунки ҳозир аз номи канали мо бисёр каналҳо кушоданд. ҳозир бошад дӯстон, биёед якҷоя дар комментария дастгирии худро ба Самандар нишон медиҳем. дар YouTube канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.